солҳои охир ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба пешравиҳои назаррас ноил гардида истодааст, ки ин аз кӯшишу талош ва заҳмати шабонарӯзии роҳбарони сатҳи олии ҳарду кишвар гувоҳӣ медиҳад. Дар муассисаи давлатии Маҷмӯи тандурустии Истиқлол бахшида ба оғози фаъолияти гурӯҳи тиббии Арабистони Саудӣ ҷиҳати татбиқи барномаи ҷарроҳии дил ва катетеризатсия барои калонсолон, ки аз ҷониби Маркази имдод ва кӯмакҳои башардӯстонаи шоҳ Салмон дар ҳамкорӣ бо шарикии иҷрокунандаи робитаи олами исломӣ ва дар чорчӯби иқдомоти башардӯстона ва беҳдошти шӯйгарии Арабистони Саудӣ дар саросари олам амалӣ мегардад, чорабинии расмӣ оғоз гардид. Дар ин чорабинӣ муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, сафири фавқулода ва мухтори Арабистони Саудӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва мутахассисони соҳаи ду кишвар иштирок намуданд. Дар доираи барномаи мазкур дар ҳамоҳангӣ бо Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби гурӯҳи тибби Арабистони Саудӣ тақрибан 65 амалиёти махсуси ҷарроҳӣ, аз ҷумла ҷарроҳии кушодаи дил ва катетеризатсия барои бемории дил дар байни аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон гузаронида мешавад. Дар баробари ин ҳамзамон табибони ду кишвар дар самти ташхису табобат ва ҷарроҳии бемориҳои дил мубодилаи таҷриба намуда, ҷиҳати омӯхтани муваффақият ва дастовардҳои навтарини соҳа ба роҳ мондани усулҳои нави ташхису табобат дар ин бахши муҳими соҳаи тандурустӣ низ ҳамкорӣ хоҳанд кард. қобили зикр аст, ки ба роҳ мондани чунин ҳамкориҳои судманд бо табибони кишварҳои гуногун дар самти гуногуни соҳаи тандурустӣ, махсусан дар бахши ҷарроҳӣ ба рушди соҳаи тандурустии мамлакат заминаи мусоид гузошта, имкон фароҳад меорад, ки табибони кишвар бо дастовард ва муваффақиятҳои навтарини тибби олам шинос шуда, онҳоро дар соҳаи тандурустии ватани хеш амалӣ намоянд. ин лоиҳа аз ҷониби Маркази имдод ва кӯмаки башардӯстонаи шоҳ Салмон дар ҳамкорӣ бо шарикони иҷрокунанда, робитаи олами исломӣ ва дар чорчӯби иқдомоти башардӯстона ва беҳдошти шӯйгарии Арабистони Саудӣ дар саросари олам амалӣ мегардад. зимни лоиҳа дар ҳамоҳангӣ бо Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 65 амалиёти махсуси ҷарроҳӣ, аз ҷумла ҷарроҳии кушодаи дил ва катетеризатсия барои беморони касалиҳои дил дар бораи маризони дил, ки ба чунин амалиёти ҷарроҳӣ ниёз доранд, амалӣ мегардад.